ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми ғариб, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен. Ростӣ хато накунем, дига ватан рафтем омадем, хеле шид аэропорта видео накардем. Айни замон дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Мехостем ай тафтиши ҳуҷҷат ва барои нафарое ки якум бор мебиёянд ё ки якаме ҳам маълумот расонем, фикр мекунам беҳтарин мешавад ва баъдан бигем Мадина нарх навои билети ҳавопаймо ай Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, ай Самара ба Душанбе ва обратно шумо да мерасонад. Шаҳрҳоеро ки намега дар авиакассамон телефон мекунем, мефаҳмем нарх навоша бигем ва рекламаомон меша. И бародара аёд намебароре, нафарҳои бе документа аҷои зиндагӣ мекардагӣ мегира, мебара, бо мебиёра, аҷои зиндагӣ мекардагӣ намебиёра, аҷои зиндагӣ мекардагӣ мегира, як скриншот мекуне, иншаллоҳ дар кор шид, телефон мекуне, мехезе мере. Ва авиакассамон дар WhatsApp бисёртар ҷавоб метиҳад, барои ки прямоида баъзан вақт успед намекуна. Метавонед нарх навора пурсем, баъд дили пур харидорӣ куне ва қариб 100 000 подписчик шидагем. Як каме дастгирӣ шава, фикр мекунам беҳтарин мешава. Хоб мерем, маълумот мерасонем шумо да. Салому алайкум бародар. Хуби тенҷа акаҷон. Ай Домодедово бародаратона провожаткунӣ омадем. Провожат кардем ша? Бале. Ай Домодедово Душанбе, а? Самолети Somon Air ака. Somon Air ки гирифтай 21 та гирифтай. 21,000 рубл. Пеш мақсад чиқаре ки 12-14 та да меёфтан, он арқом нест. Ҳозир нест, ҳозир бо кулобу чира қирған 26-27 таи. Бале, дар ҳақиқат ҳам нархҳо ҳам хешлага. Барои чи нама мақсад мебиём, мегум ягон одам биё гап бизанем ки чиқалай бо як кас дигарам ки бига дар ҳақиқат баъдан бовар мекунам баъзе. Мисол бародар мисол тамошо мекунем. Ҳама ваҷ неш ака. Бисёр бе документҳо тамошо мекунам. Тафтиши ҳуҷҷат чиқалай ака омадӣ? Тафтиши ҳуҷҷат ина ҳозир каждый нами чизои эскалаторода истодагиам. Қапида проверка кардем. Дар якум этаж даромадгоҳ да. Даромадгоҳ да байнаи ҳа. Дуюм этаж баромадан да. Ҳам ажра чанд истодагиам. нафарҳоя документ пурсидастанд. Хай бо кадомеш ки бигем вазъиятш безе боша, дар чанд видеомона мегем ки ҳастанд бародарҳои мегузаронанд. Ба ҳар ҳол эҳтиёт бошед. Эҳтиёт кунед бародаро ки ҳама. Хеле пешам видео карда буд яхта. Чанд хапеш вақти қариб карантин буд. Хеле карантин нав саркараги та видео када будем, чанд сар будем. Ме омадам ҳама маҷбур мекардам гап. Ҳами ҷа роҳӣ кардем. Чира? Билет ҳамҷа гирифтем, оилама роҳӣ карда будам. Ҳамҷа гузашта буд рафта буд. Нафарҳое ки тамошо доранд, мардуми ғариб, мардуми муҳоҷирда чӣ гуфтани ёдорӣ ака? Бародаро фақат эҳтиёт кунед. Хай хитон дидестен, ҳозир қинай, ҳозир нами ҷанг рафтестай, май рафтестай, қиняй, хай иншоллоҳ эҳтиёт кунед, вазъият безеба ё эҳтиёт кунед. Пеш мақсад мешид рӯзҳое ки хеле бад набуд. Ман омада будам да хела пеш омада будам, як 2 моҳ пеш барои Тоҷикистон рафтам омадам. Дрин электричка рӯз мара хапидам. Дар дрин электричка хеле рафтестай мехапам, проверка мекунам. Хоб боқӣ ҳамаш хича нигоҳ куна. Бародаро ғариб да панои Аллоҳ. Тамошо мекуне видеоро охи. Бача зинда боши, миннатдорум акаҷон боше. Ва барои нафарҳое ки бигем якум бор мебиёянд аэропорт Домодедово дар омаден, ҳоли Душанбе кулоб хуҷанд, ай чиқале ки аэропорт Домодедовора давом додагиянд, ай ҳамҷа регистратсияш сар мешад. Дар омаден дасти чап мерен, ҷои регистратсия фақат ай якум этажай. Ай якум этаж багажа месупорен, пасадаш неметиянд. Таможнира ай дуюм этаж мегузарен. Ассалому алайкум ба ҳамаи подписчикои канали Абдуллотиҷи. Раҳмате ки подписатсия мекунед, лайк мемонед ва дастгирӣ мекунед канали моро. Дар ин видео қарор дорем дар Душанбе, аэропорти Душанбе ва мехостем нархҳои билети ҳавопайморо ба шумо бирасонем. Моҳи октябр Москва Душанбе аз 22500 рубл то 27000 рубл. Душанбе Москва аз 15000 рубл то 19000 рубл. Моҳи ноябр Москва Душанбе аз 17500 рубл то 23000 рубл. Душанбе Москва аз 17000 рубл то 19000 рубл. Моҳи октябр Санкт-Петербург Душанбе аз 24500 рубл то 30000 рубл. Душанбе Санкт-Петербург аз 20000 рубл то 21000 рубл. Моҳи ноябр Санкт-Петербург Душанбе аз 21000 рубл то 25000 рубл. Душанбе Санкт-Петербург аз 20000 рубл то 21000 рубл. Моҳи октябр Екатеринбург Душанбе аз 18000 рубл то 26000 рубл. Душанбе Екатеринбург аз 22000 рубл то 22500 рубл. Моҳи ноябр
екатеринбург душанбе аз 17,000 рубл то 18,000 рубл. душанбе екатеринбург аз 19,500 рубл то 25,000 рубл. моҳи октябр самара душанбе аз 21,000 рубл то 25,000 рубл. душанбе самара аз 12,000 рубл то 13,000 рубл. самара душанбе аз 16,500 рубл то 21,000 рубл. душанбе самара аз 12,000 рубл то 16,000 рубл. ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунед канали моро. дар паноҳи Аллоҳ бошед. хоб чӣ хеле ки дидем то ҷое ки тонистем маълумот расондем шумо да фикр мекунем ки беҳтаринай аэропорт омадед ва бигем тамом видеош иншааллоҳ мадина нарх навои билетҳоро шумо да мерасона ва бисёри бародарҳо дар комментария навистестиянд ки аэропорти жуковский да видео ки иншааллоҳ ҳаракат мекунем дастгирии аёд наброрен бошед.